Салом дӯстон, ҳамдиёрон, хуб бошед. Номи ман Аҳмад Каримзода. Боз аз ҳамун фурам навор гирифтаистам. Як масъалае ҳаст, ки моро бисёр гарон мекунад. Охирон чанд соло аст. Барои аввал як чиз нақлтон мекунам. Даврои пеш, 2000 сол пеш, вақте ки мардум, як қисми мардум тарафҳои Аврупо, вақте ки аз ҳамаи аз дунё канда будану викинг будану бигем мушрик будану ҳалолпараст будан, як расм доштанд. Вақте ягон меҳмон меомад, духтарои зебои хушуна мебароварданд ба пеши меҳмон барои пешвозгирӣ, ки хай интихоб кунад барои дигараш. Ва чукчуодам ҳам хеле расмое буд, ки мегем меҳмон вақте меомад, метавонист ба зани соҳиби ки ҳамун хонааеда ки меҳмонай багем ҳамхобӣ кунад, бахшиш барои гапҳои бигем рӯи ростина. Ҳамин хеле чизо ҳаст, яъне ки исторические факти, таърих. Омада дар 21 аср ҳамин расма дар ватани мо бозинда кардаистя. Ва ягон одами бегонаеро зинда накардаиста. Ира бигем мардуми мо худшон зинда кардаистанд. ҳалхе раис, бигем одамои мақомдору дигараш. Якумаш инаи сурата бибинен. Парерус Аҳмад Зода Раҷаббой, раиси вилояти Суғд. Панҷикен меравад барои кадом бо лентабри барои боз як бинои дигар. Дар ҳамонҷо вақт дар пешвозиш ду мактабдухтари тоҷика мебароранд ба таи киртаи атлас. Дар -6-7 градус кӯдако дар ҳамун хунукӣ бояд раиса пешвоз бигиранд. Раис худаш палтои $1000, $2000 дар танаш, хушрӯа, гармак, телпакаш дар сараш. Бигем положениш соза как надай, не ки мо фарзанди мо, хоҳари мо бояд ба пешвоз ю бубурад дар ҳамун хунукӣ. Ина бо инаи сурата бибинен, и помирда бо кадом раиси дигара бо духтарои тоҷик мегем пешвоз гирифтаистиянд дар таги барф таи кирта. Инаи сурата бибинен. Иҷада бо меҳмонои олиқадри дигара бо пешвоз мегиранд. Яъне дигар чи саги пишаки вай боша, ки ба Тоҷикистон меовро, бояд духтарои тоҷик бибуроянд пешвоз гиранд. Фарзанди маву шумо, яъне хоҳари маву шумо. И расму ин ай мо нест. И аз дини мо нест, аз таърихи мо нест. И аз бегона ҳай. Хай як чанд сари сола ки мегем бегонапараст набошед. Мо розием, мо бегонапараст нестем. хутон барои чӣ бегонапарастӣ мекунен? Раиси ҷанобону дигаротон, мақомдорову ҳукмдорову, ман намедонам шуморо чӣ хел ном кунам, як ҳукумат раис шидагиен. Чӣ ба шумо чизи расму оини бегонаонро зинда кардагиен дар ватани мо? Ба кадом ҳуқуқ? Мо розӣ нестем? Боварии комил дорам, ки як ҳар шахс, ҳар ҷавонмарди тоҷик, мусалмон зидди чизоҳанд. Ва ягона шахсе ки ман имрӯз метавонам ба ӯ муроҷиат кунам, ба фикри ман ки метавонам бигем ба ин масъала моро кӯшиш кунад, ки ҳамин расму оина намонанд, ки зинда шавад то охира, ва бигем сари вақт бибаранд аз байн. Ин Озода Раҳмон аст. Апай Озода, ҳамчун модар, ҳамчун зан шумо бояд бифаҳмед ҳамин даъвораву ҳамин дарда ва ҳамин чиза аз байн бибарен. Мо да ҳеҷ чиз дар кор нестем, мо да ҳеҷ чиз намезеба. Мо зиддем, ки духтару фарзанду хоҳари мора мегем ба пеши раиса ё меҳмони хориҷа касе боша набоша, мо зиддем, ки вора шумо бубурорен. ҳамин чиза нормативои бигем протоколое ки дорен барои пешвози меҳмону раиси ноҳияву дигараш касе боша набоша, бояд ҳамин протокол гирифта шавад. дар амони худо бошем бародар.